бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешгирии насб ва истифодаи таҷҳизоти истеҳсоли криптоасъор, истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва коҳиши талафоти он аз ҳисоби вазорату идораҳои дахлдор бо роҳбарии муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Усмоналӣ Усмонзода комиссияи доимиамалкунанда таъсис дода шудааст ва баҳри ҳарчи зудтар ҳаллу фасли масъалаҳои болозикр дар театри вилоятии ба номи Ато Муҳаммаҷонови шаҳри Бохтар ҷаласаи корӣ баргузор гардид, ки дар он фаъолияти ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Бохтар ҳамчунин дигар ниҳодҳои зертобаи он мавриди омӯзишу таҳлил қарор дода шуд. Дар кори ҷаласа муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Усмоналӣ Усмонзода, муовини раиси вилояти Хатлон Заробиддин Файзуллозода, муовини прокурори генералӣ, роҳбарони як қатор вазорату идораҳои ҷумҳуриявӣ, роҳбарони шабакаҳои барқ, раисони шаҳру ноҳияҳо ва дигар масъулон ширкат варзиданд. муовини сарвазири кишвар зимни баромади худ оид ба зарурати баланд бардоштани сатҳи масъулият, таъмини истифодаи самаранок ва сарфакоронаи нерӯи барқ, беҳтар намудани хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва пурзур намудани назорат аз болои фаъолияти шабакаҳои барқ изҳори назар намуд. Қайд кард, ки дар филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Бохтар агарчи корҳои назоратию санҷишӣ пурзур гардида бошад ҳам, вале ҳамоно мушкилиҳое мавҷуд мебошад, ки ба сарфаю сариштакорӣ ва пешгирии барзиёди талафоти нерӯи барқ оварда мерасонад. Бояд гуфт, ки санҷишҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нишон дод, ки дар вилояти Хатлон ҳолатҳои ғайримақсаднок ва бо роҳи дуздӣ истифода намудани нерӯи сабз ҷой дорад, хусусан дар шаҳри Левакан ва ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо истифода аз дастгоҳҳои истеҳсолкунандаи криптоасъор ва дигар омилҳои ғайримақсаднок зарари калон дар ҳаҷми беш аз 99 миллион сомонӣ ба миён омадааст ва нисбати ҳолати мазкур парвандаҳои ҷиноятӣ тартиб дода шудааст. Дар вилоят нисбати ҳолатҳои мазкур 92 парванда тартиб дода шудааст ва чунин санҷишҳо баҳри пешгирии истифодаи ғайримақсадноку талафоти он идома дорад. Дигар баромадкунандагон атрофи назорат ва пешгирӣ аз ҳолатҳои ғайриқонунӣ истифода бурдани нерӯи барқ ҳарф заданд. Ҳамзамон дар идомаи ҷаласа вобаста ба вазъи зеристгоҳҳои барқӣ, омилҳои асосии афзоиши талафоти нерӯи барқ, нишондиҳандаҳои тиҷоратӣ, қарздорӣ ва ҷамъоварии маблағҳои нерӯи барқ аз муштариён, зарурати зиёд намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва назоратӣ изҳори назар шуд. Таъкид гардид, ки нисбати роҳбарони шабакаҳои барқ ва муовинони онҳо, инчунин нозирон ва назоратчиёне, ки вазифаҳояшонро дуруст иҷро намекунанд, чораҳои зарурӣ андешида шуда, дар ҳолати зарурат аз вазифа озод карда мешаванд. Дар анҷоми вохӯрӣ муовини сарвазири кишвар ба масъулон ҷиҳати ҳарчи зудтар ҳаллу фасл намудани камбудиҳои ҷойдошта дастуру тавсияҳои мушаххас доданд. Манучер Ҳасанзода, Назруллои Олим, ахбор аз шаҳри Бохтар.